ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро мошинаи қимати арзон аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамин хоҳишам ядона лайки бобигира биҷиқе, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизе махбулай дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои WhatsApp ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. худо нигаҳбонту боша бародари азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед, як дона лайки бобигира фаромӯш накунед. соли баромадаш 2000 солаи бародаро, бензини холияй, мотори 1.6, 5 моҳ ҳуҷҷат дорад, баллонош 70, дар ҳолати корияй. мошина ҳай мекунӣ, фақат 1 аккумулятор надорад, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нарша 8000 сомонӣ мега, бо муомила дорад мега. касоне ки харидор ё нашод ҳамаи 2199 фаҳмидан мехоҳед, рақамҳош дар рӯи экрани шумоай. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. фақат 1 аккумулятор мезани бародаро, тамом. марҳамат, рақамҳо қатъи занг занед. Lexus, соли баромадаш 2018 сол бародаро, сӯзишвории бензини холияй, объём мотораш 5.7, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. беҳад мошин нава, ягон камбудӣ надорад. ина мошина бародаро, худтон бинед, нархаш 883000 сомониш мега. 883000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. растамошка кааге ҳама 100%. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Opel Astra H, соли баромадаш 2006 солаи бародаро, сӯзишвории бензинай, кузоваш караванай, объём мотори 1.8, коробка передачи автомат. вагони мошинай бародаро, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 66000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ҳами Astra H фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат. Opel Zafira, соли баромадаш 2007 сол, сӯзишвории бензинай, кузов караван, объём мотори 1.8, коробка передачи механикай бародаро. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. вагони мошинай гуфтагии худаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 65000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. растамошка кардагиай бародаро, ҳама 100%. ай 65000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Toyota Camry, соли баромадаш 2016 солаи бародаро, сӯзишвории бензинай, кузоваш седанай, объём мотор 2.5, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош наванд, то ҳуҷҷатош нав кардагиам бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 239000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро, Toyota Camry. касоне ки харидор бошед, нашод ҳами Toyota Camry фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Toyota Land Cruiser, соли баромадаш 2019 солаи бародаро, сӯзишвориш дизелнияй, кузоваш бландоай бародаро, объём мотораш 4.5, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ина бародаро, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 699000 сомонӣ ай. 699000 сомонӣ. дарунша бинед, ранги самолётай. касоне ки харидор бошад ё нашод, мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes-Benz S-Class, соли баромадаш 1998 солаи бародаро, сӯзишвории бензин газай, кузоваш седанай, объём мотори 1.8, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. нархаш 54000 сомонияй, бо савдо карда мешавад. ина мошина бародаро, худтон бинед, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. срочно мега мефурӯхад, пул дар кошай. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Daewoo Nexi,
соли баромадаш 1996 сол. сӯзишвори бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин созай мега. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 24 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. бародаро, аз шумо хоҳиш ки касоне харидор бошед занг занед, харидор набошед мега беҳуда илтимос занг назанед. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ваз 21099 соли баромадаш 2004 солай бародаро, сӯзишвори бензини холиай, кузоваш седанай, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав дорад, аккумулятор навай, маслаш нав алиш кардагия, ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 28 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes Benz S-Class соли баромадаш 2006 сол. сӯзишвори бензини холия бародаро, кузов седанай, объем мотор 3.5, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, нава, ягон камбудӣ надорад, номрош транзит аноли бародаро. мошин 100%, ягон камбудӣ надорад, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 195 000 сомонӣ мега. растамошка кардагиай. 195 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. BMW 5 соли баромадаш 2009 солай бародаро, сӯзишвори бензинай, кузоваш седан, объем мотор 2.5, коробка передачи автомат. 1 сола ҳуҷҷат дорад бародаро. ягон мошини арзонак бошад, болояш сум бо алишан мекардааст, қабул мекунам мега, болош сум. ина қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидор бошад ё мошин алиш кардан мехоҳед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. нархша 110 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Nissan Maxima соли баромадаш 2004 солай бародаро, сӯзишвори бензинай, кузоваш седан, объем мотор 3, коробка передачи автоматай. мошин ходовой, коробка мотор 100, срочно алиш намешавад мега, алиш карда намешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 32 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. алиш намешавад бародаро, фақат срочно сум дар кошай мефрӯшаш. касоне харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин созай мега. марҳамат, занг занед. Toyota Corolla соли баромадаш 2010 солай бародаро, сӯзишвори бензин газ, кузоваш седанай, объем мотори 1.8, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Кулоб. нархша 88 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. мошин нави соза, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. 88 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне харидори рақамҳош дар рӯи экрани шумои бародаро, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Opel Astra J соли баромадаш 2009 солай бародаро, сӯзишвори бензини холия, кузоваш хатчбек, объем мотори 1.4, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав, ходовой 100, ҳамаш 100% бародаро, ягон камбудӣ мега надорад, бо арзона мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 56 000 сомонӣ мега. бо савдоран мешидааст. касоне харидори аниқ бошед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Opel Hatchback соли баромадаш 1995 солай бародаро, сӯзишвори бензин газай, кузов седанай, кузов хатчбек бародаро, бахшиш, кузов хатчбегай, объем моториш 1.6, коробка передачи механикай. мошин созай, ягон камбудӣ надорад бародаро. моториш 100, коробкаш 100%. краскаша нав 4 ё 5 рӯз сидааст алиш карданша. краскаша нав алиш кардагия. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нархша 26 000 сомонӣ мега. касоне ки харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Honda Starex соли баромадаш 2001 солай бародаро, сӯзишвори газай,
кузовиш баландуай бародаро, объем мотор 3, коробка передачи механика. Мошин 100% камбудӣ балонош наванд, камбудӣ надорад, мега балонош наванд савдо мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 35 000 сомонӣ, мега бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами Starix фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.